аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. марди араб ва саги гурусна. марди араб саге дошт ки чанд рӯз ғизо ба ӯ нарасида буд ва аз ин гуруснагӣ дар ҳоли марг буд. марди араб ки саги худро дар ҳолати ҷон кандан медид, ашк мерехту нола сар медод. гадое аз он ҷо гузашт. ба марди араб гуфт: чаро гирья мекунӣ? саги вафодоре доштам ки акнун дар остонаи марг аст. он саг рӯзҳо бароям шикор меовард ва шабҳо нигаҳбонам буд. бемориаш чист? оё захмӣ шудааст? гуруснагии шадид ӯро нотавон кардааст? даруни хурҷине ки дар даст дорӣ чист? нону тӯшаи ғизои мондаи дишаб аст. пас чаро ин нону ғизоро ба саг намедиҳӣ то аз марг наҷот ёбад? то ин андоза муҳаббату инсоф дар ҳаққи сагам надорам. гуфт: чун надиҳӣ бадин саг нону зод? гуфт: то ин ҳад надорам меҳру дод. гуфт: хокат бар сар эй пурбод машк, ки лаби нон пеши ту беҳтар зи ашк. ашк хавфест ки дар асари андӯҳ ба об бадал шудааст. ноне ки аз хок ба амал омада арзиши онро надорад ки беҳуда гирья кунӣ. ин марди араб чун иблис кулли вуҷуди ӯро хор сохт. аҷзои ин кул ҳам фурӯмояву ҳақир гашт. кулли худро хор карду чун билис, пораи ин кул набошад ҷуз хасис. ман ғуломи он ки нафрӯшад вуҷуд, чун бадон султони боифзолу ҷуд. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.